ба расмият даровардани ҳуҷҷатҳои нотариалӣ ба қайдгирии ташкилоти ҷамъиятии ҳуқуқӣ, қайди никоҳ, сабти таваллуд, муқаррар кардани падарӣ, сабти фарзандхонӣ, бекоркунии никоҳ, иваз кардани номунасаб, додани шаҳодатномаҳои тасдиқкунандаи ҳамин ҳолатҳо аз самтҳои фаъолияти раёсати адлияи вилояти Суғд ва ниҳодҳои он аст. Вобаста ба фаъолияти 6 моҳи аввали соли 2025 зимни нишасти хабарӣ аз ҷониби сардори раёсати адлияи вилояти Суғд ба кормандони васоити ахбори omma маълумот дода шуд. таъкид гардид ки раёсати адлия ва воҳиду сохторҳои вазорати адлия дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҷиҳати таъмини иҷрои барномаҳои таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 тадбирҳоро амалӣ намуданд. иттилоъ дода шуд ки дар давраи ҳисоботӣ 13 ташкилоти ҷамъиятӣ барҳам хӯрда дар ин давра дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатӣ оиди ба қайдгирии давлатии ташкилоти адвокатӣ 6 ариза ворид гардидааст. дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби нотариусони давлатии идораи нотариалии давлатии шаҳру ноҳияҳо 103305 адад амалиёти нотариалӣ ба ҷо оварда шудааст. дар ин давраи ҳисоботӣ 50491 адад сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба қайд гирифта шуда, ивази ному насаб ва номи падар зиёд ва бекор кардани акти никоҳ кам гардидааст. дар ҷараёни баргузории нишасти матбуотӣ аз ҷониби намояндагони васоити ахбори omma дар самти мақомоти адлия ба масъалаҳои таъсис ва фаъолияти иттиҳодиёҳои ҷамъиятӣ, сабаб ва омилҳои бекор кардани акти никоҳ, фарогирии қайди кӯдакони навзод ва таъмини онҳо бо ҳуҷҷатҳои расмӣ, ба расмиятдарории акти никоҳи шаҳрвандони хориҷӣ, гузарондани маросими тантании акти никоҳ берун аз бино, дар муассисаҳои ислоҳӣ гузарондани маросими никоҳ аз ҷониби мақомоти ваколатдор, кам кардани синни никоҳӣ, қайди шаҳодатномаҳои иштироки ҳиссагӣ дар сохтмон аз ҷониби идораҳои давлатии нотариалӣ, мавҷудият ва фаъолияти адвокатӣ дар ноҳияҳои дурдаст, имтиёзҳо ҳангоми ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо, омилҳои зиёдшавии муқаррар намудани падарӣ, ҷалб ва таъини кадрҳо, муносибати масъулин дар қабул ва иҷрои муроҷиатҳои шахсони воқеӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд ки роҳбарият бо масъулини соҳа ба саволҳои онҳо дар доираи қонунгузориҳои амалкунанда ва маълумотҳои омории соҳавӣ посух доданд. Мастану Муҳиддилозода аз Анҷон Шарипов, Ахбор.